раиси ширкати давлатии Барқи Тоҷик аз мардуми кишвар даъват кардааст имсол нерӯи барқро сарфакорона истифода баранд то шабонарӯз бо барқ таъмин бошанд. мирзо исмоилзода раиси ширкат дар шарҳи муроҷиатнома дар бораи лағви маҳдудияти интиқоли барқ ба хонаҳои мардум ва муассисаҳо дар Тоҷикистон гуфтааст истифодаи сарфаҷӯёнаи нерӯи барқ ва пардохти пурраи ҳаққи барқ ба кори муназзами тамоми таҷҳизот дастгоҳҳои низоми энергетикӣ яъне ба таъмини фаъолияти боэътимоди онҳо кафолат медиҳад. дар шарҳи тӯлонӣ ки дар вебсайти Барқи Тоҷик имрӯз нашр шуд омадааст таъмини муназзами мардум бо нерӯи барқ дар фасли тирамоҳу зимистон кори осон нест ва ширкат бовар дорад ки ҳар сокини кишвари азиз дар давраи душвору пурмасъулияти тирамоҳу зимистон бо сарфакорона истифода бурдани барқ ва сари вақт пардохт намудани ҳаққи он ба мо ҳамкориву кӯмак менамоянд. ширкати Барқи Тоҷик охири моҳи октябр ва пас аз 20 сол эълон кард ки имсол дар мавсими сармо дар Тоҷикистон интиқоли нерӯи барқ маҳдуд намешавад. дар 12 солаи гузашта мардум ва муассисаҳои Тоҷикистон аз моҳи октябр то моҳи апрел фақат аз 5 то 6 соат нерӯи барқ мегирифтанд ва тамом чун бузургтарин нерӯгоҳи кишвар норак дар зимистон ба қадри кофӣ нерӯи барқ тавлид намекунад. дар баъзе аз ноҳияҳои дурдаст мардум ҳафтаҳо комилан нерӯи барқ надоштанд ва дар зимистони қаҳратуни соли 2008 чандин нафар аз ҷумла кӯдакони навзод дар бемористонҳо ҷон доданд. мирзо исмоилзода дар муроҷиатнома ба мардум гуфтааст иқтидори Тоҷикистон барои тавлиди нерӯи барқ дар 12 солаи гузашта зиёд шуд вале айни замон талабот ба нерӯи барқ сол ба сол меафзояд. ба гуфтаи ӯ ҳарчанд теъдоди аҳолӣ ҳам 65% афзоиш ёфта садҳо ҳазор оилаҳои нав барпо шуданд дар шаҳру деҳоти кишвар миллионҳо метри мураббаъ манзил сохта ба истифода дода шудааст. корхонаву коргоҳҳои нави истеҳсоливу хизматрасонӣ ба кор оғоз карданд ки ин ҳама истеҳсоли нерӯи барқи иловагиро талаб менамоянд, омадааст дар шарҳи мирзо исмоилзода. бунёди ду нерӯгоҳи барқи обӣ сангтуда 1 ва сангтуда 2 бунёди маркази барқу гармидиҳии нав дар душанбе ба гуфтаи раиси Барқи Тоҷик имкон додааст ки дар Тоҷикистон дар фасли зимистон ба қадри кофӣ нерӯи барқ истеҳсол шавад. аммо гуфтааст мирзо исмоилзода вобаста ба рӯз то рӯз сард шудани ҳаво талабот ба барқ ба маротиб меафзояд ва Барқи Тоҷик аз сокинони кишвар ва раҳбарони тамоми ташкилоту муассисаҳо хоҳиш мекунад ки аз нерӯи барқ сарфакорона истифода баранд ва ҳаққи барқи истифодашударо сари вақт бепардозанд. ширкати Барқи Тоҷик бузургтарин ширкати давлатии энергетикии Тоҷикистон тамоми нерӯгоҳу зеристгоҳҳои бузурги тақсими нерӯи барқро дар ихтиёр дорад. аммо солҳои тӯлонист ки мушкилоти мудирият дорад ва бузургтарин ширкати давлатии Тоҷикистон аст ки қарзи он аз $1 миллиард ҳам гузаштааст.